Ассалому алейкум дӯстон, хушомадед ба омӯзиши забони русӣ. Мавзӯи имрӯза феълҳои ҳаракат дар забони русӣ. Чун мо медонем дар забони русӣ, чун дар дигар забонҳо феълҳои ҳаракат хеле муҳим мебошанд ва ин гурӯҳи калимаҳо барои тавсиф кардани коре ки шумо ё амале ки шумо иҷро мекунед ё иҷро кардани ҳастед лозим аст ва дар ин видео якчанд мисолҳоро омода кардем ки барои шумо дар омӯхтани забони русӣ боварӣ дорем кӯмак мекунад. Ва чун ҳамеша дӯстон, лайк поделиться ва комментарий албатта фикри шумо хеле муҳим аст. Ва рафтем дӯстон. феълҳои ҳаракат: роҳ гаштан рафтан ё худ ходить идти. роҳ гаштан рафтан, ходить идти. Мисол: ман зуд ба кино меравам. Я часто хожу в кино. Ман я зуд часто ба кино меравам. Хожу в кино. Ман зуд ба кино меравам. Я часто хожу в кино. Ездить ё худ ехать, яъне ба куҷое рафтан савора, яъне бо мошин, автобус ва ғайраҳо. Ехать, ездить. Вай бо мошин ба кор меравад. Он ездит на работу на машине. Вай, он бо мошин на машине ба кор меравад. Ездит на работу. Яъне меравад, инҷо ездит ба маъни он ки ездит, яъне дар гӯем ягон намуди нақлиёт. Вай бо мошин ба кор меравад. Он ездит на работу на машине, яъне ба кор бо мошин. Бегать, бежать, яъне давидан. Бегать, бежать. Бегать, бежать. Давидан. Ман бояд давам. Я должен бегать. Ман бояд давам. Я должен бегать. Ман бояд давам. Я должен бегать. Бродить, брести. Ё худ сайру гашт ё саргардон гаштан, яъне гаштан. Баъзан саргардон яъне ҳисоби гум бродить ё худ брести сайру гашт кардан. Биёед мисол мебинем. Ӯ дар соҳил сайру гашт мекард. Он бродил по пляжу, по берегу. Яъне пляж соҳили дайро, берег ин низ соҳили дайро ё гӯем баҳр, уқёнус ва ғайраҳо. Ӯ дар соҳил сайру гашт мекард. Он бродил по пляжу. Албатта мо метавонем инҷо ба ҷои бродил гӯем мисол гулял, ин низ рост меояд. Он гулял по пляжу. Ӯ дар соҳил сайру гашт мекард. Лазить, лезть, яъне баромадан, ба боло баромадан. Яъне лезть, яъне ба дарахт баромадан, гӯем ба симчӯб ё худ столба баромадан. Инро лазить ё худ лезть мегӯянд. Барои мисол: кӯдакон ба дарахт баромаданро дӯст медоранд. Дети любят лазить по деревьям. Кӯдакон, дети любят, дӯст медоранд лазить по деревьям, ба дарахт баромаданро. Кӯдакон ба дарахт баромаданро дӯст медоранд. Дети любят лазить по деревьям. Диққат!
летать, лететь. Паридан асосан инҷо дар паридан ба маъни ҳавопаймо парвоз мекунад. Летит самолет ё худ самолет летит. ҳавопаймо парвоз мекунад. Самолет летит, летит самолет. Яъне инҷо гуфтам ки мы летели на самолете. Хуб, мо бо ё худ дар самолет ё ҳавопаймо парвоз кардем. Идома медиҳем. Плавать, плыть, шино кардан. Плавать, плыть, шино кардан, обозӣ кардан. Вай умуман шино карда наметавонад. Он совсем не умеет плавать. Вай, он умуман шино карда наметавонад. Совсем не умеет плавать. Вай умуман шино карда наметавонад. Он совсем не умеет плавать. Ползать, ползти, хазидан, яъне чун мор. Ползти, ползать. Кӯдак дар рӯи фарш хазида мегашт. Ребенок ползал по полу. Ребенок ползал по полу. Яъне чӣ мекард? Кӯдак хазида мегашт. Баъзеҳо мегӯянд ғелида мегашт. Вазить, вести. Як чиро ба дигар ҷо бурдан, кашонидан ё интиқол додан. Вести, вазить. Мисол: ин мошин маро мебарад. Эта машина везет меня. Ин мошин маро ба куҷое мебарад. Эта машина везет меня куда-то. Носить, нести. Акнун инҷо бинед, носить, нести. Агар мо насид гӯем, ин як чи пӯшидан низ шуда метавонад. Як маъни, дигар маъни, як чиро аз дигар ҷо ё худ гӯем обро бурдан, насид воду шуда ҳам метавонад. Биёед бо мисол нахсаршинос мешавем. Ман ҳеҷ гоҳ галстук намебандам. Я никогда не ношу галстук. Инҷо ношу омадааст, яъне намебандам, намепӯшам. Хуб, ман ҳеҷ гоҳ галстук намебандам. Я никогда не ношу галстук. Водить, вести. Инҷо ба маъни ронанда ё худ ронандае ки дар сари чамбарак, яъне мошини худро ҳай карда истодааст. Вести, яъне невести. Аралаш накунед, яъне вести ин мошин ҳай кардан. Вести ин хабар. Инро бояд донем. Диққат. Инак дар мисоли мо вести омадааст. Яъне падарам такси меронад. Мой отец водит такси. Падарам такси меронад. Мой отец водит такси. хуб дӯстон, метавонед агар ягон чи нофаҳмо бошад ба сари видео гардонида онро бори дигар аз назар гузаронед. хуб, феълҳои ҳаракат дар грамматикаи русӣ як мавзӯи хеле душвор мебошанд дӯстон. Умедворам ки дар фаҳмидани баъзе мисолҳо кӯмак кардам. дар комментарий метавонед ои дигар феълҳо нависед, дигар мисолҳо нависед. ҳатман мебинем ва корбарӣ мекунем. доимо саломат ва муваффақ бошед дӯстон. Барори кор.